Имрӯз дар доираи сафари давлатии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷумҳурии Қирғизистон, роҳбарони ду давлати бо ҳам дӯст, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ба таври онлайнӣ гузаргоҳҳои сарҳадиро ифтитоҳ намуданд. Начинается церемония возобновления функционирования отдельных пунктов пропусков на кыргызско-таджикской государственной границе. Для рапорта приглашаются директор пограничной службы Государственного комитета национальной безопасности Кыргызской Республики генерал-майор Алимбаев Абдикарим Карбекович и командующий пограничными войсками Государственного комитета национальной безопасности Республики Таджикистан генерал-майор Раджабзода Муродали Раджаб. Уважаемый президент Кыргызской Республики, главнокомандующий вооруженными силами, разрешите приступить к возобновлению деятельности контрольного пункта пропусков Кызылбел и Кайрагач на кыргызско-таджикской государственной границе. Директор погранслужбы Государственного комитета национальной безопасности Кыргызской Республики генерал-майор Алимбаев. Разрешаю. Уважаемый президент Республики Таджикистан, главнокомандующий вооруженными силами Республики Таджикистан, разрешите возобновить деятельности контрольно-пропускного пункта Гулистон, Маданият на таджикско-киргизской государственной границе, командующий пограничными войсками Государственного комитета национальной безопасности Республики Таджикистан генерал-майор Раджабзода. Разрешаю. Экөөнү эмес, сүрөтүнү дагы. Максат колго алмаштырган. Ифтитоҳи расмии сарҳади давлатӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон воқеъ дар деҳаи Гулистони шаҳри Исфараи вилояти Суғд ва деҳаи Қизилбели шаҳри Ботканди вилояти Ботканд аз ҷумлаи рӯйдодҳоест, ки боиси рӯҳбаландӣ ва хушҳолии халқҳои тоҷику қирғиз ва Ин падидаи нек дар рушду густариши муносибатҳои дуҷониба нақши муҳиму калидӣ дошта, дар саҳифаҳои таърихи навини давлатдории ду кишвари ба ҳам дӯсту ҳамсоя абадан бо ҳарфҳои зарин сабт хоҳад шуд. Шаҳрвандони ҳар ду кишвар бо шукӯҳу бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот, ташаббусҳои неку созанда ва амалкарди дурандешонаи сиёсии роҳбарони ду давлати бо ҳам дӯст ба вуқӯъ омадани рӯйдоди таърихӣ, ифтитоҳи расмии гузаргоҳи сарҳадиро ба ҳамдигар табрик намуданд. Дар тантанаҳои ифтитоҳи расмии сарҳади байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон баробари роҳбарони вилоятҳову шаҳру ноҳияҳо ҳамсарҳади ҳар ду кишвар, ҳамчунин аз ҳар ду ҷониб ҳазорҳо нафар сокинон ҷамъ омаданд, ки пайке аз хурсандӣ ва устувории дӯстиву бародарӣ дошт. Таъкид гардид, ки дӯстӣ сарҳад надорад ва изҳори умед карда шуд, ки дар оянда байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон муносибатҳо дар ҳама самту соҳаҳо аз ин ҳам бештар ривоҷу равнақ хоҳанд ёфт.